гандум мумкинае ки хаки нархи бузур ай деҳқон арзонтар бигирем. Ай гандум мегӯяд Африка май қасия. И чанд сумо? Аку бамоло иҷа бигириш харобӣ ҳам надорад. Чорнипёрс чанд сав дошӣ? Не, ҳичи намешавад. Саростима нашин, ҳичи намешавад. Ҷав чанд чи ҷави калак? Зоя? Наҷини якмзош. акнун роҳи осон аз сарҳад гузаштанро мо медонем. тавсия метавонем барои шумо ҳоҷӣ Наҷмиддин бародари азиз ки зиёда аз 9 сол таҷрибаи корӣ доранд дар ҳамин самт ва бубинед мошино ҳама комфортни люксай. банобар болои экран занг мезанед ва ҳатман аз нои канали мо Дehqonbachcha муроҷиат кардед. хизматрасонӣ дар сатҳи олӣ мешавад барои шумо. бубинед дӯстони азиз, дар ҳар як сидели як одам шишта ба ҳазур мерен. иншоалло ба ҳазур аввалаш худо худаш новаста аз оне ки шаб аст ё рӯз, дар ҳар ҳолате ки шумо раҳтӣ бошед бемалол ба номеро болои экран занг занед, аз номи канали мо Dehqonbachcha муроҷиат кунед. хизматрасонӣ тамоман дар сатҳи олӣ, мошино комфортни ба ҳазур рафта меоед. сафари нек хоҳонем дӯстони азиз. салому дуруд бинандагон ва мухлисони сомонаи мо Dehqonbachcha. дӯстони азиз, наворо аз шаймбозори ноҳияи Фархор пешкаш шумо мегардонем ки хоҳиши худи шумо нархи гандум ҷав ҷигурӣ кунҷора навор кардагем ва ҳатман нархи навои мол ҳам ҳастай. видеоро то охир тамошо кунед. чӣ хеле ки шумо медонед, ин канали нави мо аст. ба хотири пешрафти кори мо дастгирӣ кунед, як дона лайк ва касе подписатсия кардаги нест ҳатман подписатсия кунед ки аз ин пас иншоалло беҳтарин наворо мешавад. ин навори охирини мо аз молбозор мешавад. бародаро дар канали дигарам гуфта будем ки навори охирон аз молбозор мешавад. ба чӣ хотир ки мо сафар дорем, ба куҷо худо хоҳад мо дар сафар навор мекунем ки куҷо мерем, ҳамаша гап мезанем. чӣ хеле ки дар видеои пеш, наворҳои пеш гуфта будем ки якчанд идеяи нав аст. имрӯз анаму идеяро вақти соати шид ки мо айпай кор шавем, кор мекунем. худо хоҳад ҳар навору ҳар чизе ки мекунем худо хоҳад ай пешрафти кор гап мезанем ва ба хотири пешрафти шумо. ҳар наворе ки шумо тамошо мекунед иншоалло ки камакакам ки бошад як манфиат ба худ мегиред. мо мумкин ки як муддат бошад, як муддат навор карда наметавонем молбозорра. анами шогирд зоир бизнес худо хоҳад ҷамъабозори ҳулбук, молбозори қурған, ана шанбе бозори Фархор, якшанбе бозори Фархор, райони Фархора. боз шумо куҷоро дидан мехоҳед дар комментария ҳамин менависед зоир бизнес ки силкаша дар поини видео мемонам. бидроед ҳатман дар канали бародар зоир бизнес бачаи амаким, раднои бачаи амакимай хела вақт чи дар ҳамин соҳа кор кардаестай. ҳозир зиёда аз 4000 подписчикам кам дорад, наворои хубам мекунад. бидроен дастгирӣ кунен то як муддате ки мо баргаштем соғ саломат худо хоҳад боз аз пай кормон мешем. мо агар ба қуллаҳои баланди зиндагиам ки расем, ай чорвопарварӣ, нон ёфтаги хӯрдагием, мо ин кора бас намекунем. дар ин кор ҳастем. дар ҳамун ҷое ки мерем худо хоҳад бародаро даъват кардагиянд ҳамун ҷам ай корое гап мезанем ки барои пешрафти ману ҳам шумо бинандагони азиз аст. як ҳафт дуо кунед дар ҳаққи мо дӯстони азиз. мо ҳамеша дар ҳаққи шумо дуогӯем. манам бародарое ки интизоранд, хай худо хоҳад интизор бошед. соғ саломат омадем, ҳамат қати во мехӯрем, мебинем. узри зиёд бародаро, дар вақти навор шербача омад камтар ғамон дод. анам хеле бародаро, чи хай худо хоҳад дар наворҳои оянда мебинед ки сафар куҷоҳай, корубормон чиай. мо чӣ хеле ки гуфтем, ҳар куҷое ки мерем, ҳар чизе ки реклама мекунем тафтиш карда. як рӯз як бародар занг зад барои марди кор дар кор будай дар Россия кадом сохтмонида. хоҳиш мо подписчикитем, видеоитро дидагем, ҳамаша тамошо мекунем. як дастгирӣ ки чӣ кор кунам мегум, мега эълон кун ки бачаҳои тоҷикда ҷои кор дар стройка, хай камера карда равон кардагиай ҷои кор объёми калон, хеле одам дар кор мешавад. як дастгирӣ кун, ин барои бародарои бекор хуб мешавад. ҳамин хел гуфтестай. баъд гуфтам гап нест бародари азиз, реклама мекунем. хай ҳатман реклама мекунем. ана паспорта равон кун, ма реклама мекунам.
ҳамун рафтагӣ дигар то ҳозира ҷавоб надоданд. мақсад ки ҳар чизе ки мекунем реклама мо ҳатман аввал паспорт мегирем, пага ки як пастию баландӣ шид мо биёем, барои чӣ ки шаташа мо барвақт дар хурдӣ хурдагием. ҳамун бародарое ки хоҳиш мекунанд ки иша реклама ку уша реклама ку аку барои реклама карданам мо дар вақташ хуб даводав азобо кашидагием ки ба ин рӯзо расидем. Инам боша бо дастгирии шумоай фахр мекунем. инам боиси фахр ҳастай дӯстони азиз, ифтихор мекунем ки шумо ҳастед дастгирӣ мекунед, мо ба ин рӯзо расидем. навора то охир тамошо кунед дӯстони азиз. занами зоир бизнес додармон бачаи амак май навораша дастгирӣ кунед. чӣ гуфтанӣ дорӣ зоирҷон барои подписчикои ман ва подписчикои худат? ҳари канална дастгирӣ кунед. иншоалло ки мо дар хидмати халқ мешем. айҷайса навор мекунем, подкаши ҳам подписчикои шумо мегардем, ҳам подписчикои худмо. наворои зоиршора дастгирӣ кунед бародаро. зоирам ҳар як наворе ки мекунад тафтиш мекунем, кӯшиш мекунем ки ягон навори ба зарари шумо набоша ва ба зарари хичам набоша. иншоалло ки ягон навори намекунад ки ба зарари шумо бошад. тамошо кунед, ҳамун мол гов будай ҳар бозор пешкаи шумо мегардад. мумкин ки агар туғрӣ гирад навороро мо даъват мекунем ки парту дар канали мо бачаҳо тамошо кунад, лекин шумо ҳатман бидурен канали зоира подписатсия кунед, навороша дастгирӣ кунед. мо фақат дар хидмати шумо. дӯстони азиз, кунҷора суроқ карданд. на кунҷора 5 сомон. бачаҳои муҳоҷир айвози бигирен захира кунем ки 8 сум мешавад имсол пахта камай. не ҳеҷ чӣ намешавад. саростима нашин, ҳеҷ чӣ намешавад. деҳқонӣ соз шавад худо хоҳад. дигар ай 5 сум арзон намешавад. хай арзон намешавад. 5 сомон соз ам сезонда 5 сомон. яна холи кулобӣ меган дар ҷое ки як гови хароби ғалтидага мебара. яна рафтаист кунҷора майда рафтаист. иҷа ҳам ҳастай. иҷаша мебинем. иш чанд сум тага? 5 сум. гирам 5 сум. гили маҳсар дора? Да, хой. гили маҳсар қати задага. ишам 5 сум. о 5 сумаш маълуме ки дора бихи дига. я дӯстони азиз, занам бародаро ки гандум суроқ карден. оли гандум массаш бурмагӣ нестай, хеле пешкешак, оли аниқ нестай. ҳами ҳисоби меона хати ҳозир 4 ҳафтаста плюс 50 дирам. мумкин ё арзон шава ё қимат, қиматчаиш худо медонад. яки арзоншавиш ҳам авзирада эҳтимол дора, барои ки эҳтиёҷмандо барои нами гармида истифода бурда мешуванд. нарх боло рафтан ҳамчун мумкин аст. 4 сомон бародаро. ичи ям ҳамун паткамбой 4 сомон. паткамбай гандум 4 сомон бародаро. бозор дай деҳқон мумкин 5.5 сомон ҷигори мака. мо дорем югославский 60 сомон наиҷа доз нишон метем 60 сомон. сабус чанд ай? сабус 55 55-60 сом килош 3 сом меғалта. и рес чи? ин рес 4.5 сомон. 4.5 сомон. и задаги аён барои осёб гузарондага ҳамун ҳисоб нархиш қимат мешавад. орди ҷигори чи? орди ҷигори 5.5 сом. 5.5 сом. ҷигори боло рафтеса. ҷигори ҳам қимат чиста. дона аён дони тоза. ана ҷигори 6 сомат кадом буд? ин 6 сомона югославский. ина таҳтша нигоҳ кунед сирхай баъд донаҳош калон аст. ҷигори 6 сомон. яъне хел нарх наво бародаро. гандум мумкин ай ки хаки нархи бозор ай. ай деҳқон арзонтар бигирем. ай мерем ин тараф бо ягон ҷо гандум ки дидем нишон медиҳем. ҷав чанд шилапа? ҷав чанд? ҷав чанд шилака ҷав? ҷав 3.5 сомон гуфтестанд. ин нархи бозор ай бародаро. хай тараф шис мерем. оли гандум массаш бурмагӣ нест. гандум паткамайна чанд кадака? ана иҷа гандум 3 сомону 30 дирам. гандуми нағз хай паткамбайн ай ҷазира ай. гандуми кам харобам будай. 3 сомону 30 дирам паткамбайн. ҷав чанд? ҷава чанд кади? ҷава 3.5 ҷав. ин гандум шиштагӣ ай? порина ай? севси гандум порина шиштагира. гандум иншоалло ки бародаро имсол худо хоҳад чанд? 3 сомону 30 дирам гандум. гандум иншоалло хай мака 4.5 то 6 сомона бародаро.
بعد سازش مکه با 7 ماه 8 ماه هستن جرما 3 و 80 سابو 3 سومون 30 درهم اسیابای همین محلی خودمون اسیابای اینجورا 5 سومون این چند سومه کمی کار ماست 70 سومون کمی کار ماست 80 30 کیلو 80 سومون اینجا هم نرخ جاو برد کنجوره از غیر چند شید؟ اوه ای پخته؟ روغانش زیادتره؟ چند سما؟ پخته یازی خود چون روغان ندارانی اگه جا روغان چورو چی؟ قطعی کنجوره یازی روغان میگیری جاو چند شید جاوی کلک؟ 3 سومون 30 درهم ای ماشاءالله این تو 5 سوم بوده این سال ولی درو اساس خرد تازه جای پل گریش 3 سومون 30 درهم 3 سومون 30 درهم جاوی چی جیگوری خازوقی ترکی نه جیگوری خیلی میشم چه؟ ایش گندمی آفریقا ای گندم میگه آفریقا ما قصیا ای چند سوم دسم 60 این برای موله اوخی دسمون 60 درهم گندم ایرا ترد رای دایو کلافش پر بوده یا نه دوروش نده سو دوروش داشته اور دیگه چی امو برای 3.5 سوم گو سوداش دیگه گوی گوسالادور گوسالچش نر یکم زوی یا imagine یکم زوی 6 لیتر شیر میگه دوره 9200 سوم سوداش دیگه انا گوی چورن پیوستر گوی چورن پیوستر چند سوداشی 15000 سوم سوداش دیگه گوسالش موده شیرش چند قره 12 لیتر جوشیده 12 لیتر شیر دوره میگه سوداش دیگه برادران همی گو نکیم به نهایت خیلی گو با تعریفه هسته گوسالچش نر اگه در نوار نمیدونم شما چه خیلی میبینید چیزی که ما پیش میبینیم دیگه چیزه گوی دروز چند گوساله که بوشه نگو اینم یکم شد ای ماشاءالله ای بود اولی هم کلون میشود 14000 سومون سودا شدگی برادر خاک شیرش کمه و خاطری گوسالش کلون شدگی بخیر رفتگی باشه با بخیر رفتگی بگه گوی دروزی فاسون مو این نگاه کنم سویتش خودش یک قد قومت دروزیش همه طرفه خاک همه که خرابتره اکو با مولو ایجا بگیریش خرابی هم نداره با پروده و بچیش که همه که خرابتره عجایباتی بود اوسون авиа ما با شما اوسون авиа را توصیه می‌دهیم. شما می‌توانید از خانه برآمده چیپته درخواست نمایید. از همه چیپته‌های ارزان در اوسون авиа شما می‌توانید حتی در روزهای استراحتی نیز از اوسون авиа چیپته خریداری نمایید. انتخاب ما اوسون авиа. برای معلومات پوره شما می‌توانید طریق تلفن‌های در اکران بوده و یا طریق واتساپ در تماس شوید.